нақшаи 12-уми идоракуниҳои муҳаррики асинхронӣ. имрӯза мо оиди нақшаи 12-ум, яъне нақшаи роҳандозии муҳаррики асинхронӣ ба сурати яке пас аз дигаре, ё ки яке баъд аз дигаре. мо агар дарсҳои қабла бинем, комилан мо оиди бори дигар аввал як бор назар мекунем кадом дарсҳо буданд. роҳандозии муҳаррик ба сурати доим, роҳандозии муҳаррик ба сурати лаҳзавӣ аз як нуқта, аз ду нуқта, ва баъдаш ҳам оғоз шид дарсҳои чапгард ва розгард бо муҳофизат, бе муҳофизат, сарӣ ва аз ду нуқта. ва имрӯз ҳам аст як дарси комилан ҷадид оиди роҳандозии муҳаррикҳо ба сурати яке пас аз дигаре. хуб, дар ин ҷо сараввал бинем, агар аз мадори қудратӣ, яъне занҷири қудрат, мо мебинем ки дуто муҳаррик дорем, ки комилан ҳам пайвастшавишон якхел аст, яъне аз як муҳофизак, як контактор ва як ҳимояи изофабор, релаи ҳароратӣ аст. ва фақат ин ҷо мавзӯи мо ҳаст яке пас аз дигаре, яъне муҳаррикҳои мо сараввал як муҳаррик роҳандозӣ мешавад ва баъдам муҳаррики дуюм. агар нақшаи идоракунии нақшаи фармона бинем, дар мадори фармон нақшаи якум, яъне K1 комилан ҳамин роҳандозии муҳаррик ба сурати доим аст, ки аз як шасти AC2 аст барои васл кардан. агар ина бинем, як шасти AC2 аст фақат барои васл кардан ва як теғаи худнигаҳдорандаи K1. яъне муҳаррики якуми мо роҳандозиш сода аст. ва аммо нақшаи дуюмам бинем, агар мо инро ба эътибор нагирем, яъне ина мо васл кардем, нақшаи дуюмам комилан роҳандозии муҳаррик ба сурати доим аст. фақат ин ҷо агар бинем, як теғаи бози K1 дар масири AC3 пеш аз AC3 васлшудагӣ аст, ки то замоне агар K1 васл набуд, мо AC3-ро васл кардан наметавонем. ки AC3-ро агар васл кунем, K2, контактори K2 роҳандозӣ намешавад. яъне ҳамон маънии яке пас аз дигаре, яъне то замоне ки якумин васл набуд, дуюмин пас аз он дуюмин васл намешавад ва танҳо замоне ки якумин васл буд, дуюмин васл мешавад. яъне мавзӯи яке пас аз дигаре ҳамине. Якум муҳаррики якум роҳандозӣ мешавад ва пас аз роҳандозии муҳаррики якум мо муҳаррики дуюмро васл кардан метавонем. мо нақшаша бораи вақта камтар гирад, нақшаша аллакай тароҳӣ кардем. бори дигар элементоша баррасӣ мекунем. мо гуфтем як манбаи се фаза, ҳардушам муҳофизаки фюзи F1 ва F2, контактори KM1 ва KM2, ҳимояи изофабор сербори F3 ва F4 ва муҳаррикҳои M1 ва M2. мадори қудрат ки ягон мушкиле нест, мисли қаблиам бетағйир аст. мадори фармон агар бинем, мо боз тибқи қабл сараввал муҳофизаки такфаза дорем. теғаи агар инҷа бинем, теғаи бастаи ҳам F3 ва ҳам F4 бо ҳам пай дар пай васл шуданд. яъне ба он маънист ки яке аз изофабори мо агар кор кунад, занҷири мо қатъ мешавад. барои мо гуфтем ки ин роҳандозии муҳаррик пас аз дигарест. фарз кардем агар замоне ки KM1 ҳимоя аз сербориш ба кор даромад, ҳам KM1 ва ҳам M1 муҳаррики якум ва ҳам муҳаррики дуюма қатъ мекунанд. ва ин қисматам ки буд KM1 комилан доим аст, ҳам роҳандозӣ ба сурати доим.
фақат дар масири агар мо ҳамин тиғаро агар аз инҷа бигирем, тиғаи бози Km1 аз масири AC2 гирем, ҳамон роҳандозӣ ба сурати доим аст. Фақат яъне пас аз дигаре замоне ки Km1 васл набуд, AC2ро мо васл кунем ҳам ягон таъсир надорад. мерем дар қисмати play. Сараввал манбаи сефаза, такфаза. мо AC2ро ҳар қадар агар васл кунем, Km2 васл намешавад. То замоне агар Km1 васл набуд, яъне муҳаррики якум роҳандозӣ нашавад, мо муҳаррики дуюма роҳандозӣ карда наметавонем. як бори дигар стоп. AC1 M1 васл шуд, баъд мо M2ро роҳандозӣ кардан метавонем. агар замоне ки агар ҳимояи FC агар ба кор даромад, ҳарду муҳаррикҳои мо қатъ мешаванд. чи FC чи F4. яъне ин буд роҳандозии муҳаррикҳои асинхронӣ ба сурати яке пас аз дигаре.